ба ин сих кабоб чӣ наверасад? Бале, соуси ткемале. Салом дӯстони азизам, ба канали Кулчақанд хуш омадед. Соуси машҳури гурҷӣ бо номи ткемале ки он хеле маҳбуб аст, бо анвои таомҳои гӯшт, мурғ, моҳӣ, сабзиҷот, ба он ҳамаи таомҳо лаззати бештар мебахшад. Ин соус хеле машҳур аст ва имрӯз биёед онро дар шароити хона бо равиши хеле осон омода мекунем. Ба мо олӯи сиёҳ ва ё олӯи турш лозим аст, анамин гуна ки дар навор мебинед. Агар аз ин навъи олӯ пайдо накардед, албатта метавонед аз олӯҳои оддӣ ҳам истифода кунед, вале ин навъаш барои ҳамин соуси ткемалӣ бисёр хушоянд аст, зеро ки таъми туруш дорад ва рангаш ҳам зебо аст. Онҳоро ду тақсим карда донакашонро мегирем, дар ғизосоз махлут мекунем ва рӯи ҳарорати мулоим мегузорем. Баъдан сирпиёзу кабутиҳоро майда мекунед. Бубинед 5 дақиқа ҷӯшидааст ва рангаш чӣ хеле зебо шудааст. Кабутиҳоро илова мекунем, сирпиёзро. Андозаҳоро боз дар зери видео навиштаам, бубинед ҳатман. 5 дақиқа баъди ҷӯшонидан ба он намаку адвияҳоро илова мекунем. Агар тез дӯст медоред, қаламфорро андозед ва дохили зарфҳои шишагӣ мекунем ва бо ҳама анвои таомҳои гӯшти хеле хушмазза аст. нӯшеҷон азизон.